Iltimos apajon шумора гама hurmat mekna. Niki reklamы фаберлика ти ходуна бекадр накнет. Ки хели нависундай. Начал. Ози я комментарий мехонум. Ники камтар может хафа меша. Ники может нам меша хафа. Короче, нависундай. Iltimos apajon шумора гама hurmat mekna. Niki reklamы фаберлика ти ходуна бекадр накнет. Майлаш. Мо Шумора мегирам. медоним фаберлик чихелый. Коруш просто одамора друг нагу. Iltimos, машу моя дус медорам. Хафа нашиве. хафа шида намедонам чикор кунам. раҳмати калон барои ҳурмат карданатон, барои дӯст доштанатон. Лекин хоҳарҷон, шумо кори фабрика худтон намефаҳмидаин. Агар шумо бифаҳмин ку, шумо фахр мекунед ки дар ин кор даромадагин ранги ана мо маорӣ. фахр мекунем ки мо кори фаберликда кор мекунем. Барои ки благодаря фаберлик мо ба ҳама орзуомон расидем и бо ба орзуомон расидестем. вайсе чор касе ки мисол тамбалӣ кардан дар фаберлик пешравӣ кардан натонистанд, баъд дар ҳар ҷои фаберлика сиёҳ мекунанд компанияра, директорора, наставникора. Просто шумо як бор нигоҳ кунед чӣ қадар духтарон муваффақ шудагианд дар ҳамин кор, чӣ қадар духтарако дар хона нишаста луқмаи ноншона ёфтаистанд, зиндагишона хуб кардагианд, кӯдакошона аз дарои мардум бисёриёш ҷамъ карданд, соҳиби хонаву дар шиданд. ба ҳамаи орзуҳои дилшон расидаистанд. бовар кунед як кори ҳаста ки дар хона нишаста кор мекунанд духтарако. ин кори мо ҳалоле, мо меҳнат мекунем. Агар меҳнат накунем, ку ҳам духтарако ки меҳнат накарданд ва ё муваффақ шаванд, меҳнат накарданд, шиштанд дар як ҷо, кор накарданд, баъд мераванд бо фабрика сиёҳ мекунанд ки кор дурӯғ буда, ина ман соҳиби чӣ нашидам, ман ина соҳиби пул нашидам. Барои кор накарданд. духтаракое ки меҳнат мекунанд, действительно кор мекунанд, и хеле шидагӣ нест ки ягон духтарак меҳнат карда бошаву, мисол директор нашида боша, меҳнат карда бошаву соҳиби пулҳои калон нашида боша. ин кори мо меҳната талаб мекунад. ҳамаи кор меҳната талаб мекунад. агар кор накунӣ дар хонаи худат, дурӯз кори хонато накунӣ, чирк ай сара руд сар мезанам гуфти гапо. ҳамин фабрика ҳамин хел меҳнат мекунӣ, кор мекунӣ, ба соҳиби мисол пул мешавӣ, соҳиби мисол як зиндагии хуб мешавӣ. кори фаберлик кори ҳаққония, реальни корай. бо ма такрор мекунем ки ма фахр мекунем ки дар фаберлик кор мекунам. барои ҳам духтарҷоно намедонен, лучи хаб кунед, ёки ман дар занг бизанед, нависен дар ватсапи ман ҳамаша шуморо подробно мефаҳмонам ки шумо худтон мехоҳем кор карда. духтаракои фаҳмидагианд ки дар фаберлик пул ҳаста, кор ҳаста, ин кора сахт қапидагиянд, ҳаракат кардисанд фақат. инам хеле ҷонапо. О, духтаракои азиз, барои ми лучше аввал кора подробно бифаҳмен, баъд уже гап занед. Ина ичи бемеҳнат намешава. ҳамаи кор ба меҳната. Ина агар чиба ҳастанд духтаракое ки ба орзуошон мерасанд, о тонистанд, а шумо натонистед. Чиба мо тонистем, а шумо натонистед. Это не значит кори фаберлик плохое. Значит шумо ягон камбудӣ доред. Значит шумо меҳнат кунед, духтаракои азиз. Ма ози ина ми комментатора, ина ми апаҷона намехоҳам хафа кунам. раҳмати калон ки шумо моро дӯст медоред. Не ки ман гапа ростша гуфтестам, да, например.